Ина падари Ҳабиб мурд, ҳамо Абдулманаб буд, ки буд, ҳамо гузаштааст, Худо раҳматш кунад. Дар вақти зинда буданаш интервюҳоша гирифтиян, оли дар ҳамо чизо пур шидааст, партофтиян ҳар ҷо, ҳар ҷо, Инстаграма, дигар, дигар. Як тамошо кунед, чӣ хел гап мезанам. Ман мегӯям, ай мурдан наметарсам. Ман барои ҳамин мурдан омодагӣ дидестам. Ман ай ҷавонӣ ман тайёрӣ дидестам. Медонам, ки рӯзе мешавад, ки ай дунё мерем, ин дунё гузаранда. Ана марди ҳақиқӣ анам касеро мегӯям, ки ҳамеша дар ҳама ҳолату вазъият ёди Худо мекунад, зикри Худо мекунад, тайёр мешавад барои ҳамин рӯз. Иншоалло, агар тайёрӣ ки дидӣ, дасти холибод ки нарафтӣ, ба яқин аст, ки ба ҷавори раҳмати Парвардигор восил мешавад. Худованд падари Ҳабибам раҳмати мағфират кунад, дар баҳбуҳаи ҷаннат мустақар бигардонад, ки худшам мусулмон буд, фарзандои муъмину мусулмону шогирдои муъмину мусулмон боқӣ гузоштааст.